ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангурвабоғ. имрӯз 8 апрели соли 2024 мебошад. қарор дорам дар деҳаи ҷойбодоми ноҳияи Рӯдакӣ дар хонаи Беҳрӯзи ноҳа Беҳрӯз меҳнат карда биёгумус истеҳсол карда истодааст ва мехоҳад биёгумусашро фурӯшад. Як мартаба навор партистагӣ будем. Мани биёгумусҳои Беҳрӯзка нишон де. биёгумуси дараҷаи олӣ нархаш чанд пул? 2 сомону 50 дирам. 1 килоаш. 1 кило биёгумус 2 сомону 50 дирам. ҳамдиёрони азиз, биёгумус барои чи дар кор? Саволҳо ба миён меояд. биёгумус ин худаш як нурии органикӣ. нурие ки аз кирми калифорнигӣ ин истеҳсол шудааст. поруро ба кирми калифорнигӣ метиҳанд. кирм хӯрда ҳамин поруро аз худаш истихроҷ карда медиҳад. мана бинед. ин ба чӣ дар кор, ба чӣ фоида дорад? ин помидору бодиринги шуморо бисёр хушсифат мекунад, тезтар мепазонад, мазаашро бомаза мекунад, ба касалиҳо ба қувват мекунад, нисбат ба касалиҳо тобовар мекунад ниҳоли шуморо. инчунин дарахтҳои шуморо низ ин биёгумус бисёр хизмати ба қувват мекунад, хизматҳои зур мекунад, нағз мекунад. дарахти шумо нашонамояш хуб мешавад ва меваи шумо сифаташ бисёр нағз мешавад, тезтар мепазад, бо мазза ширинтар мепазад. акун чӣ қадар дар кадом дарахту мева партидан дар кор худатон аз мутахассисон пурсед. дар помидор як ним кило партоед, ҷуфт кардан чобук кардан да партоед, бехаш ба шинондан да партоед. дар дарахтҳо як 4-5 кило бехаш партоед. дар бутаҳо ҳам 1 кило 2 кило партоед. смородина дигар чизода ин беҳтарин натиҷа медиҳад. бовар кунед, замини шумо аз нав эҳё мегардад. ин ба ҷои ҳамун нуриҳои минералӣ, нуриҳои химиявӣ як қатор беҳтариҳо дорад. замини шуморо эҳё мекунад, аз нав тоза мекунад, зинда мекунад, чунки ин худаш замини зинда аст, пур аз нуриҳои минералӣ мебошад. ана ҳамдиёрони азиз, ман телефони рақами ҳамин бародари мо Беҳрӯзро дар ҳамин қабати телефон мемонам. шумо ба Беҳрӯз занг занед ва харидорӣ кунед. Беҳрӯзҷон, олибо чанд қадар дигар доред? 3.5 тон. 3.5 тони дигар доштиям. агар ки ҳамаша як ора гиред, мумкин арзонтар кунад як лухт. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. мана ба Беҳрӯз муроҷиат кунед, биёгумусашро омада харидорӣ кунед. дар паноҳи худо бошед.